ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ин барномаи чӣ бояд кард мебошад ва шумо дар канали ютуби бунёди бузургмеҳр қарор доред. Ман Ҷамшед Ҷоров ҳуқуқшинос мебошам ва дар ин навбат мехостам ба яке аз масъалаҳои муҳими рӯз, яъне масъалаи таъмини адолати судӣ, масъалаи таъмини ҳуқуқи конститутсионӣ ба ҳимояи судиро баррасӣ кунем. яке аз масъалаҳои мушкилҳалкунанда дар Тоҷикистон барои он ашхосе ки наздиконашон дар марҳилаи тафтишоти пешакӣ ё ин ки судӣ мебошанд, он мебошад ки ёфтани адвокати босалоҳият, адвокати ҷасур, адвокати бокасбият. Парвандаҳои вақтҳои охир, яъне парвандаҳои пурсару садо нишон медиҳанд ки адвокатураи тоҷик ба марҳилаи поёнии худ расидааст. касе ба он ашхосе ки бо ҷиноятҳои ба гурӯҳҳои терроризм, ҷиноятҳое ки ба гурӯҳи ҷиноятҳои бар муқобили давлат ва дигару дигар муттаҳам мешаванд, бо адвокат таъмин кардан онҳо хеле ҳам мушкил аст. ҳимояти онҳоро касе ба гардан намегирад аз тарси фишори мақомоти қудратӣ ва барои наздикони онҳо ёфтани адвокат, ёфтани шахсе ки ақаллан як хабаре расонад, ақаллан як огоҳие расонад ки барои чӣ наздикони онҳо айбдор мешаванд, барои чӣ онҳоро парванда карданд, чанд муҳлат гирифтанд, дар куҷо нигоҳ дошта мешаванд, чӣ ҳолу аҳвол дорад, хеле ҳам мушкил аст. мо медонем ки худи кормандони мақомоти қудратӣ чунин маълумотро ба ягон кас намедиҳанд. Тамоми системаи кори онҳо ба таври пинҳонӣ, ниҳонӣ гузаронида мешавад, пӯшида аз ҷамъият дар дохили ҳамон гӯем қабилаи худи ба ном мақомоти ҳифзи ҳуқуқ. Чӣ бояд кард? Чӣ хел огоҳ шуд ки хештавори шуморо ба кадом модда айбдор мекунанд, дар кадом ҳолат аст, парванда нисбаташ айбҳои ҷузъи айбҳои парванда чӣ ҳаст, ба чӣ айбдораш мекунанд, марҳилаи тафтиши судӣ ба итмом расид ё не, парванда дар суд аст ё нест, чанд муҳлат ҷазо ба ӯ доданд. Ин ва он масъаларо фақат дар марҳилаи қонунӣ метавонад ки адвокати шумо ба шумо расонад. Вале мушкили ҳамин аст ки адвокат ёфт намешавад аз тарс, ё ин ки адвокате ёфт мешавад ки умуман ба шумо маълумоте ҳам пешниҳод намекунад. дар натиҷа на шумо ягон чиз хабардор мешавед, на ҷамъият хабардор мешавад ва аз ин лиҳоз ҳамон фурсати таъсир расондан барои тағйир додани афкори ҷомеа, тағйир додани афкори судьёҳо, як ҷустуҷӯ кардани роҳҳои ҳалли мушкилоти наздикони шумо, ҷустуҷӯ кардани далелҳои бегуноҳии онҳо ё ки далелҳои сабуккунандаи онҳо аз даст меравад ва шумо ҳамон фақат лаҳзае хабардор мешавед ки писар, бародар, ҳамсар ё ки дигар наздики шуморо аллакай ба муддати 10-12 сол зиндонӣ карданд ва имрӯз ё пагоҳ ба маҳбаси норак ё ин ки хуҷанд, қурған, дигар ҷо равон мекунанд. Шумо тамоми фурсатро аз даст медиҳед. Адвокат нест, адвокат ё ин ки ҳаст ки умуман ягон маълумот намедиҳад, ё ин ки адвокати давлатӣ ҳаст ки аз шумо ҳамеша пинҳон мешаваду мегурезад. Дар ин маврид чӣ бояд кард? Кодекси мурофиави ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки тибқи он бояд тамоми муфаттишон, тамоми судьёҳо, тамоми прокуророн амалҳои худро дар рафти мурофиаи судӣ гузаронанд мутобиқи ҳамин қонун, дар моддаи 49 ки номаш ҳимоятгар аст, чунин мегӯяд: якум, ба сифати ҳимоятгар адвокат роҳ дода мешавад. Ин маълум аст, ягон баҳсу мунозира ҳам намешавад. ҷумлаи дуюмаш чунин аст ки бо таъиноти суд, қарори судя, прокурор, муфаттиш ва таҳқиқбаранда хешовандони наздик ва намояндагони қонунии дастгиршуда, гумонбаршуда, айбдоршаванда ва судшаванда ба сифати ҳимоятгар ба пешбурди парванда роҳ дода мешаванд. ин тағйирот ва иловот соли 2015 моҳи ноябр қабул карда шуданд ва маънои онро дорад ки агар шумо адвокат наёбед ё ин ки ҳатто агар адвокати касбӣ ҳам бошад, шумо метавонед ки аз
судья, аз прокурор, аз муфаттиш ё ки таҳқиқбаранда коргари уголовный розыск шашум отделу дигараш талаб кунед ки шуморо ҳамчун ҳимоятгар бо баровардани як таъинот ин як ҳамин ҳуҷҷати мурофиавӣ аст ба монанди протоколу қарору дигар таъинот ном дорад ба русии определения бо ҳамин таъинот шуморо ҳамчун ҳимоятгар дар ин парванда роҳ медиҳад ва шумо тамоми ваколатҳои адвокатро доред иштирок кардан дар мурофиаи суддӣ навиштани шикоятҳои кассатсиониву назоратӣ бо иҷозати муфаттиш савол додан ба шахсоне ки дар ин парванда номашон мераванд иштирок кардан дар пурсупоси шахси наздикатон шинос шудан бо тамоми маводҳои парванда ҳангоме ки парванда ба итмом мерасад ҳамчунин ҷамъоварии далелҳо бо тамоми роҳҳои қонунӣ албатта тамоми ваколатҳои адвокатро шумо пайдо мекунед набинед ки қонун мегӯяд ки хешовандони наздик ва намояндагони қонунии дастгиршудаву гумонбаршудаву айбдоршаванда намояндаи қонунӣ ин фақат барои касоне мебошад ки ноболиғ ҳастанд ё ки аз сабаби беморие ваколатҳои худро иҷро карда наметавонанд ё ин ки воқеиятро дуруст дарк карда наметавонанд инҳо намояндаи қонунӣ доранд намояндаи қонунӣ шахси ноболиғ падару модар мешавад ё ин ки шахсе ки ӯро нигоҳбонӣ мекунад тибқи қонун ин агар шахс ҷавони ноболиғ дар интернат нигоҳ дошта бошад метавонад директора шавад ҷонишини директор шавад ё ин ки шахсе ки писархон кардааст касеро метавонад ӯро низ ҳамчун намояндаи қонуниаш ҳисобида ба таъиноти судя ё ин ки бо таъиноти ҳамон шахсе ки парвандаро мебарад шуморо ҳамчун ҳимоятгар ба парванда ҳамроҳ кунад ва категорияи дигар ин хешовандони наздик ҳастанд ба хешовандони наздик дохил мешаванд бародар хоҳар модар падар биби набера ҳамсар ана ин ашхос метавонад ки талаб намояд ки онҳоро ҳамчун ҳимоятгар ба парванда ҳамроҳ кунад бо баҳонаи оне ки мақомоти тафтишот мегӯяд ки зарурият нест чунки дар парванда аллакай як адвокат ҳаст шумо ягон чизро намефаҳмед ҷудо мурофиа меравад бояд барои дар мурофиаи судӣ иштирок кардан дониши ҳуқуқӣ дошта бошед ин ягон аҳамият надиҳед ин як гапи беасоси онҳо аст беасоси ҳамин муфаттишу таҳқиқбарандаҳо аст чунки қонун моддаи 49 дар бораи он намегӯяд ки ҳимоятгаре ки аз ҷумлаи хештабори наздик ё ки намояндаҳои қонунӣ таъин карда мешавад бояд дорои ягон маълумоти ҳуқуқӣ бошад вале вақте ки мо қисми дуюми ҳамин моддаро мебинем як хилоф байни қисми якуми ҳамин модда дида мешавад бинед қисми якуми ҳамин моддаи 49 мегӯяд ки шумо ҳуқуқ доред ки ҳимоятгари наздикатон шавед ва моддаи дуюм мегӯяд ки ҳимоятгар дар баррасии парвандаи ҷиноятӣ аз ҷойҳои дар ҳабс нигоҳ доштани гумонбар шуда айбдоршавада судшавада ва маҳкум шуда бо пешниҳоди ордер ва шаҳодатномаи адвокатӣ роҳ дода мешавад яъне ки дар ин ҷо як муқобилият аст шумо метавонед адвокат шавед шумо метавонед ҳимоятгар шавед тамоми ҳуқуқҳои ҳимоятгарро шумо доро ҳастед вале барои бо наздикатон дар сизо дар ивс дар ягон ҷо вохӯрдану маслиҳати ҳуқуқӣ кардан ё ки ҷустуҷӯ кардани роҳҳои исботи роҳҳои бегуноҳӣ барои шумо иҷозат дода намешавад чунки шумо на ордер доред ордер ин ҳуҷҷате аст ки ба адвокат аз тарафи коллегияи адвокатҳо ё ки ҳамон муассисаи адвокатӣ дода мешавад ва бо пешниҳоди шаҳодатномаи адвокатӣ ки шумо мисол падари ҳамон гумонбар шуда ҳастед шумо адвокат нестед ин як бархилоф аст ва аз ҳамин бисёр навз истифода мебаранд ҳамеша ҳангоми вохӯрдан бо гумонбар шуда дастгир шуда дар ҷойҳои маҳкам дар сизову ивсу ё ки турмаҳо мақомот иҷозат наметиҳанд ки касе танҳо рафта бо зерҳимоя вохӯрад ба ӯ ягон гап ётиҳад ё ки ӯро аз таъсири дурӯғи муфаттишон берун барорад исботаш кунад
و باز یک ایلوه دیگر دوستان گرامی، ما گفتیم که با تعیینات سود، سودیا، مفتیش، پروکورور، القصه همون شخصی که بررسی پرونده، پیشبرد پرونده در دست وی است، با تعیینات وی شما رو میتوانند همچون حمایتگر در پرونده جا کنند، راه دهند و شما صلاحیت های ادوکات رو نیز در این پرونده پیدا میکنید. چی خیلی باید همین کار رو کرد؟ البته که خود مفتش شما رو دعوت نمیکند هیچگاه و نمیگوید که برای حمایت فرزندتون، نزدیکتون بیایید من تعیینات برارم، شما به صفت حمایتگر هستید. برعکس، کوششی که مفتشان میکنند هرچی تیزتر شما رو همچون شاهد در همین پرونده همراه کنند که با شما دیگر اجازت حمایتگر شدن نباشد، چون که شما الکی یک استاتوس در همین پرونده دارید، شما شاهد هستید، شما باید همه چیزها رو گپ زنید، چیزی که میدونید یا که نمیدونید در این پرونده حتما باید گپ زنید و حقوقی حمایتگر شدن رو ندارید. برای که همین عمل به انجام رسد حتما یا درخواست خطی شما لازم است یا که با یگان راه و واسطه شما به نزدیکتون که بازداشت شده است باید رسانید که اون شخص درخواست نویسد با مفتش، چی خطی چی دهانی درخواست اویدی یک شخصی معین رو به صفت حمایتگر همراه کردن در پرونده. و مثال با مفتشی شعبه تفتیشاتی شعبه کارهای داخلی ناحیه سینو یک майори милитсия ҳотамов аз номи гумонбаршуда алишеров амирбек саторович ки ба моддаи додӣ гумонбар дошта мешавад дархост тибқи муқаррароти моддаи 49 кодекси мурофиаи ҷиноятӣ қисми 1 аз шумо дархост мекунам ки падари ман номи падаратон мерисолем таваллуд суроғаш ба пешбурди парванда ҳамчун ҳимоятгар ҳамроҳ карда шавад. аризадиҳанда сана тамом ҳамин қадар як дархост кофӣ ҳаст. албатта ки вақте ки дархост навишта шуд ҳатман иҷроиши онро талаб кунед. ягон кас ҳуқуқ надорад ки дархости шуморо бе ягон асос рад кунад. حتما باید این درخواست قبول کرده شود. وقتی که شما درخواست پیشنهاد کردید یا که نزدیک شما درخواست پیشنهاد کرد او باید در یگان مرافعه در یگان عمل مرافعوی نه در مثال پرسپوست اشتراک کند و مجبور هم برن عموما سخن نگوید که به حمایتگر من سخن نمیگویم اشتراک نکند نشان داد ندهد در یگان عمل دیگر به مثال روبرو کنی چیزی که گفتم پرسیش شهادت نوکنی یا که دیگر و دیگر یگان عمل در اشتراک نکند به اشتراک حمایتگر باید که من در بررسی پرونده در پیشبرد پرونده با شما همکاری نمیکنم یگان معلومات نمیدم. این حقوقی وای است. همین طریق دوستان عزیز شما با پیشنهاد درخواست میتوانید که حمایتگری پسر خود برادر خود، عائله خود، القصه همون نزدیک خودتون شوید و برای فهمیدن اقلا که برای چی نزدیک شما بازداشت شده است، با چی عیبدار می شود، در کجا نگاه داشته می شود، چی حال و احوال دارد برای شما خیلی هم مهم است. در آینده حتما اون وکالتی که حمایتگر دارد یعنی شناسایی با تمامی موادهای پرونده جنایتی پیش از اون که پرونده به سود ارسال کرده می شود و شخصی که او را بازداشت کرده نسبتش عیب اعلام کرده شده است پرونده نسبتی او آغاز کرده شده است و حمایتگری او چه ادوکات باشد چه خود شما باشد اجازتی واخوری اجازتی شناسایی با تمام موادهای پرونده داده می شود. از این موادهای پرونده دلخواه صحیفه آنها را شما می توانید که اگر هست اگر اون جایی که شما این پرونده رو شناس میشوید کسروکوپیا داشته باشد اسکانر داشته باشد اگر مفتشان اجازت دهند دیگر ولی حتما شما حقوقی دستنویس کردن این معلومات ها رو دارید. یگان کس شما رو نباید که محدود کند در مدتی شناسایی با این مواد پرونده. نو بسته که پرونده از چند توم عبارت است فرقش نیست.
البته مفکر میگه که وقتی ارسال کردن پرونده به اتمام رسید باید پرونده طبق قانون در مدت 2 ماه به اتمام میرسید. من یک روز دیگر مونده است، پگاه بیاید از ساعت 3 تا ساعت 4 به موضوع شناس شوید. نه شما شناس نشوید، برای که در آخر حتما شما باید حجتی رو امضا کنید که با موضوع پرونده شناس شدیم. یگان حجت رو تا پوره شناس شدن، رو بردار کردن موضوع ضروری در برای مفتش امضا نکنید، ندهید. شما طلب کنید که قانون محدود نکرده است مهلت شناس شدن با موضوع پرونده و مهلت شناس شدن با موضوع پرونده با اون مهلت 2 ماهه پیشبرد تفتیش پیشکی تعلق ندارد و شما را یگان کس یگان چیز هم نمیگوید. مفتش محترم برای همین اجازت دید، امکانیت دید که با شناس شویم. از رفتار و کردار غیر قانونی مفتش ما میتونید با سرداری او شکایت کنید یا اینکه با پروکراتور. دوستان گرامی، همین سبب یا اینکه مقصد اساسی تعیین برنامه‌های ما همین است که شما هرچی بیشتر درباره حقوق‌های خود شناس شوید. همچنین درباره عهده‌داری‌ها و وظیفه‌های کارمندان مقامات حفظی حقوقی یا دیگر کارمندان دولتی و طرز حمایت کردن آن را حتما دارید. چون که شخصی که نه حقوقش را میداند و نه آن را حمایت کرده میتواند، از طرف دیگر اشخاص با آسانی میتواند که اداره کرده شود و به دلخواه نتیجه‌ای که آنها میخواهند رفته رسد. این عاقبت‌ها بسیار هم وضع‌بین دارد. دانستن حقوق خود این یک منفعت شما هست، یک سپر شما هست. در حفظ حقوق خود استوار باشید و با ما بودن و با کانال ما ابونه شدن را فراموش نکنید. لایک و دوستان توصیه کردن این برنامه را نیز فراموش نکنید. با شما من بودم جمشید یاروف و موضوع امروزه موضوع چگونه حمایتگری نزدیک خود شدن هنگامی که ادوکات نیست یا اینکه ادوکات پنهان می شود از واخوری ها با شما یا اینکه شما یگان معلومات درباره بود و باشی فرزندتون نزدیکتون با چه ابدار می شود، در کدام حالت است، چی حکم گرفت ندارید. تشکر زیاد برای دقتتون.